ибни раҷаб ва дигарон зикр карданд, ки дар Макка обиде буд, ки нафақааш тамом шуда буд ва гуруснаи сахт буд. Як рӯз дар кӯчаҳои Макка мегашт, ки ногоҳ марҷонеро ёфт, ки шумо медонед марҷон ҳамон санги қиматбаҳоест, ки дар гардан меовезанд. Марҷонеро ёфт ва ба кисааш андохту ба ҳарамаш бозгашт. Ногоҳ мардеро дид, ки аз ҳамон марҷон мепурсад, ва он мардро ба наздаш даъват кард ва нишонаҳои он марҷонро пурсид. Он мард нишонаҳои марҷонро гуфт, ба ҳамон нишонаҳои марҷоне, ки дар ин обид ёфта буд, мувофиқат мекард ва обид он марҷонро ба соҳибаш баргардонд, то ин ки соҳибаш танга ё диноре ба ӯ диҳад. Аммо соҳибаш аз хурсандӣ ба ҳеҷ ҷо нигоҳ накарда хеста рафт. Обид гуфт: ё худоё, ман ин марҷонро барои розигии ту додам, пас беҳтарашро ба ман деҳ. Ва ба лаби соҳил омад, мехост ба ҷое равад. Ба киштие нишаст, ки дар назди ҷазирае шамоле бархост ва киштиро вайрон кард. Ва Обид болои тахтае нишаста ба ҷазира омад. Дар он ҷо масҷидеро дид ва дар он масҷид намоз хонд ва пораҳои Қуръонро, яъне ки варақҳои Қуръонро дид ва Қуръон мехонд. Ба ногоҳ мардуми он ҷазира қуръонхонии ӯро дида аз ӯ пурсиданд, ки оё ту метавонӣ Қуръон бихонӣ? Гуфт: оре. Мардуми ҳамон ҷазира хостанд, ки ба фарзандҳои онҳо низ биомӯзад. Ин мард розӣ шуд ва ба фарзандҳои онҳо Қуръон хонданро ёд дод ва савод ҳам ки дошт, хаттотию навиштанро низ ба мардуми он ҷо омӯхт. Рӯзе мардуми он ҷо аз ӯ пурсиданд, ки дар ин ҷазира духтаре ҳаст, ки падараш бисёр ҳам одами солеҳ буд, вале аз дунё гузаштааст, яъне духтари сағира аст. Агар хоҳӣ, ӯро ба занӣ гир. Розӣ шуд ва он духтарро ба занӣ гирифт. Баъд аз тӯй ҳамон марҷоне, ки дар Макка гум карда буд, дар гардани ҳамон духтар дид. Аз он духтар пурсид. Он духтар гуфт: боре, ин марҷонро падарам дар Макка гум карда буд ва марде онро ёфта ба падарам бозгардонид. Ва падарам ҳамавақт дуо мекард, ки худоё ба духтарам шавҳаре деҳ ба монанди ҳамон мард бошад. Ин мард гуфт: ҳамон марде, ки марҷонро ёфта будам, ман ҳастам. яъне бо роҳи ҳалол соҳиби марҷон ва хуҷаини духтар гашт, зеро тарк кард барои ризогии Аллоҳ ва Аллоҳ аз он беҳтарашро ба ӯ дод.